Ассалому алейкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро? Соз ҳастем, хуб ҳастем? Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастем. Дар ин навор якчанд мошинои гуфтагӣ шуморо омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Наворро тамошо кунед ва саҳар насиб кардагӣ бошад. Мошиное ки бародаро дар WhatsApp равон кардагӣ ҳастанд, мошинои шуморо саҳар насиб бошад, барои шуморо пешкаш мегардонем. дастгириро фаромӯш накунед, дар навор яктаи лайка бигзорем. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастам. Саломат бошед. аз ҳамин лексусо бисёри бародаро хоҳиш карда буданд. хуб ина ба хоҳиши ҳам бародаро тамошо кунед. 2013 сол Америка авёми 3.5 қатӣ касоеда ки маъқул мешаванд, номрои акара мемонам, занг занем, қайтон муомилаи хуба мекунад. Бензини холи газ айдагӣ нест. ҳуҷҷат таъинровкаам 1 сола. боз як саломшо мегирам. Кожни салон дарои электропакет, абагреф дорам, мультирул ҳам ҳаст. Коробкаш автоматай, старт стоп, печка кондиционер ҳамаш кор мекунад. 59 000 пробег дора. Чухло ҳама нав, чухлда. Нархша чанд гуфти ака? Нархш 245 000 бо муомилаам дора. Номрои акара мемонам, занг зани қайтон муомилаи хуба мекунад. Номрош 948 95 55 55. Хай бухтуна мебинем вача. ҳолати хуби-хубаш ҷа таъинровкаш ҳам ҳастай 4 та балон нав, ҳамаи навотош кор мекунад. свети сафед қатӣ. ҳай бухтонам занг мезанем, мондагиша якам мепурсем. Toyota Camry бародаро, Camry д хоб някта 2008 сола, объёми 4 қатӣ, японка. Тамошо кунед, 4 та балон навай. ҳуҷҷат таъинровка надора, бензини холи, вагониш. боз як саломшо мегирам, касоеда ки маъқул мешаванд, номрои акам ҳаст. чухолош наван, кожни салон. боз як ай пеша мегирам, тамошо кунед. дарои электропакетан, абагреф дорам, мультирулам ҳаст. коробкаш автоматай, старт стопам дора. печка кондиционер ҳамаи навотош кор мекунад. ҳай бухтунам мебинен лача. Чор та балонуш нава, свет сафед. Нархша чанд гуфти бадака? 116 000 бо муомилаам дора. номро тамегӯ ака 988 12 21 83. хуб, ман номрои акара мемонам, занг занед, касоеда ки маъқул мешаванд. ҳолати хушай бародаро. ҳай бухтона мебинен олача. касоеда ки маъқул мешавад, номи канали Автолайф занг занем, бо барои шуморо скидкаам дора. арзонам мекунад. Mercedes C4 бародаро 99 сол, объёми 4 қатӣ. Тамошо кунем, бензини холи газ айдагӣ нест. 3 моҳи дигар таъинровка дора, 4 та балон. касоеда ки маъқул мешаванд, номрои ака ҳаст, занг зани қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳозир як саломшо мегирам.
чухолушам наван коробкаш автоматай 395 000 пробег дура печка консани ҳамаш кор мекунад хай бо хутуна мебинед улача аз як ай пеша мегирам тамошо кунед нақша чанд гуфти рака нақша 70 000 мега бо муомилаам дура номра якара меонам занг занед хаттон муомилаи хубам мекунад номро якан 118 24 18 89 мар ҷам месака Infiniti FX 37 бародаро барои шуморо тамошо кунед састани хуби хубаш 2011 солай авёми 3.7 қати бензини холӣ касое ки маъқул мешаванд номро яка ҳастай занг зани қартон муомилаи хубам мекунад уҷа тренировкаш то моҳи мартай инаи баллонои зимниам падаркай касое ки мехаранд инаи баллонои зимниам падарка қатиш мефурӯшад оз як салоншам мегирем тамошо кунед касое ки маъқул мешаванд номро якам ҳаст кожни салон чухоло ҳамаш наван лукам дора барои электропакет обогрев мультирул автомат старстопам дора печка кондиционер ҳамаш кор мекунад лукам дора касое ки маъқул мешаванд номро якам ҳастай занг зани қайтон муомилаи хубам мекунад шӯри бағдора ҳами инфинитио пурсидагидан хаҳо ина як қадар омавуд барои шуморо камераш мекунам тамошо кунед нақша чанд тирака нақша 145 000 мега бо муомилаам дора и баллонои зимни қад дискош ҳамаш падарка номро дастам пешака диаметри дискош 21 номро тамегӯ ҳам пеш даст номро якан 118 77 91 10 занг зани қайтон муомилаи хубам мекунад касое ки инфинити дар дорад састани хубаш мерседес сечка бародаро хубина яктайга 98 сол объем як ашқати тамошо кунед касое ки маъқул мешаванд номро якам ҳастай бензини холия газ евро 4 дора оз як салонша мегирам чухолош навай автоматай 360 000 пробег дора лукам дора хай бохтунам мебинем бача лукам дора консонешан кор мекунад 4 баллон нав аккумулятор нав уҷат дора уҷат не ки уҷат надора нақша чанд гуфти бай нақшака 60 000 бо садо мешав 60 000 бо муомилаам дора хадавои падавоиш чӣ хеда хадавои караги гуфтават караги қоидави ҳамаш қоидави ҳам номро тамегӯ 902 902 71 71 63 63 63 хуб ман номро якара мемонам занг занем касое ки маъқул мешава оз як ай тараф ҳам мегиримаш
Mercedes C-чка бародаро хуб некта ҳолати хубаш 99 сол авёми 24 хати балонушам навай бензини холи газ айдаг нест оз як салоншам мегирам тамошо кунем касоеда ки мафҳумешон якам ҳаст чухулушам нава коробкаш автоматай консонет печкамаш кор мекуна лукам дора дарои электропакет ҳамаш хойлавӣ ҷои тайровкашам ҳаст 7 моҳига ҷои тайровкам дора нақша чанд гуфти балака нақша 85 000 бо муомила дора номро тамагӯй 93 556 66 06 занг зани қайтон муомилаи хубам мекуна хай бо хутуна мебидин уларчанд